салом, барнома ахбори тоҷикистон дар радиои озодӣ ва ман Хиромон Бақозода. Таваҷҷӯҳ кунед ба сархати хабарҳои рӯз. чаро дар тоҷикистон қимати маводи хӯрокворӣ аз ҷумла маҳсулоти кишоварзии дохилӣ боло меравад? таъминкунандаи асосии фарз кардем орд, равған ё шакар ҳамон соҳибкоре ҳаст, ки ай ҳамон бозору монополия инҳисор карда гирифтааст. аз ҷанги Русия дар Украина 50 рӯз гузашт. иддаоҳо дар бораи ҷиноятҳои ҷангии сарбозони рус таҳқиқ мешавад. ҳар фард бахусус ғайринизомиён ҳуқуқи хосе доранд. мо бояд аз ҳуқуқи онҳо ҳимоят кунем. бояд барои маълум кардани воқеият исрор варзем. фаъолони маданӣ дар Бадахшон мегӯянд, ки таҳқиқи нооромиҳои соли гузашта ба кундӣ пеш меравад ва мехоҳанд ин масъала ҷиддӣ гирифта шавад. дар тоҷикистон афзоиши нархи маҳсулоти хӯрокворӣ, ки аз замони шурӯи ҷанги Русия алайҳи Украина оғоз шудааст, идома дорад. қимати баъзе навъҳои хӯрокворӣ мисли равғани офтобпараст ё ор дасти кам 8% боло рафтааст. Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло бо нарху навои бозор ва ҳам назари иқтисодшиносон шинос шуданд. мева ва дигар маҳсулоти полезӣ ин шаб рӯз дар бозорҳо бештар ба назар мерасад, вале на ҳама имкони харидро доранд. гаронӣ нарх ба ин сабаб шудааст. нархи наво ҷураб ба нархи чӣ бигем қиматчо пайне ки чӣ мекунем хӯй. сокинон аз фурӯшандаҳо гила мекунанд, ки нархҳоро худсарона боло мебаранд, вале онҳо ин иддаоро рад мекунанд. Болгория Ӯзбекистон анакунав ай хидмо мебуран насиб карда боша ай Қурған тепа нав шидеста и бодринг помидор и бодринг ҳамаш ай Қурған тепа маҳсулоти хидмо Тоҷикистона иншоалло насиб карда ина ай хидмо мебуря арзон мешава. кило намегира я дона ду дона барои авқот барои мазза гирифтеста мақсад хеле кило ба ҳозир хич кара зурш намереса 50 сом. феълан нархи 1 кило қаламфури булғории воридотӣ аз 40 то 50 сомонӣ, қулфинаи ватанӣ аз 15 то 50 сомонӣ, себ 25 то 30 сомонӣ қимат дорад. нархи маҳсулоти ниёзи аввалия низ ба таъкиди сокинон гарон боқӣ мондааст. намояндагони бозорҳо мегӯянд, нархҳо зиёд боло нарафтаанд. хушбахтона нархҳо баланд нашуд, ба ғайр аз оне ки пеш аз даромади рамазон нархи орд, шакар ва равған камтар баланд шуд. ин мевагӣ бошад ҳамаш аз нархҳои будагӣ паст шуд. гӯшт ки асосин истифодабарандагӣ дар моҳи рамазон гӯшт паст шуд. як се намуд маҳсулоте ки аз хориҷ ворид мешавад мева ин камтар қимат аст, ки сабаби асосиш ин аз хориҷ ворид мешаванд, аз Ӯзбекистон, аз Покистон камтар қимат мебошанд. на танҳо маҳсулоти озуқа, балки нархи сӯзишвориву либос низ афзоиш ёфтааст. ин соҳибкори тоҷик аз Туркия мол меорад. мегӯяд дар чанд моҳи ахир даромадаш 50% коҳиш ёфтааст. хайози нархҳо мақсад хеле қимат шудагиам нисбате ки пеш мисол як чиза 100 мегирифти ё 120 мегири 130 мегири. аяму ҳисоб мисол клиентое ки пастаяне будан меомадан харид мекардан ҳозир нархҳо камтар қимат шудагия намегиранд. тоҷирон гаронии нархҳоро ба афзоиши қурби $1 раб медиҳанд. бозоршиносон бар ин назаранд, ки омилҳои муҳимтар мисли инҳисори бозор, набуди рақобати солим, истеҳсоли нокофии ватанӣ мебошад. инҷо на танҳо қурби $1 таъсири худро мегузорад, сунъӣ боло кардани нархҳо аз ҷониби тоҷирону соҳибкорон, яъне ба таври сунъӣ маҳсулоте ки дар хиди кишвари мо истеҳсол мешавад боло мебардоранд. ва проблемаи дигаре ки аксар коршиносон рӯйрост ба васоити ахбори омма намегӯянд, ин монополия кардани баъзе аз соҳаҳои хоҷагии халқ, махсусан бозори истеъмолӣ мебошад, ки аз ҷониби шахсони алоҳида ҳамун намуди маҳсулот ворид карда мешавад ва касе наметавонад ки аз болои шикоят барад. таъминкунандаи асосии фарз кардем орд, равған ё шакар ҳамун соҳибкоре ҳаст, ки ай ҳамун бозору монополия инҳисор карда гирифтааст. албатта ки маълум ҳар ки наметавонад ки бозор инҳисор кунад, ин шахсони маълум ҳастанд, ки аз болои онҳо сохторҳо наметавонанд ки шикоят баранд. ҳар гуна боло рафтани қимати маводи ниёзи аввалия дар Тоҷикистон барои мардум дарднок аст, зеро музду даромади аксарияти мардум кам аст ва садҳо ҳазор нафар ҳам фақру камбизоат ҳастанд. гароншавии нархи хӯроквориро дар Тоҷикистон президент Эмомалӣ Раҳмон ҳам чун як чолиш ё мушкил ёдовар шуд. ӯ ки дар сафари корӣ дар вилояти Суғд аст, гуфт дастрасии аҳолии сайёра ба маводи озуқа
то рафт мушкил мешавад. Президент Раҳмон гуфт ки бар асари низоъҳои сиёсиву иқтисодӣ, таҳримҳои молиявӣ, инчунин идома ёфтани пандемияи COVID-19 ин масъала духтар мешавад. рӯ меорем ба Украина. Президенти Украина Владимир Зеленский дар рӯзи 50-уми ҷанг мардуми кишварашро ситоиш кард ки дар муқобили ҷанги беасоси Русия ҷасорат ва муқовимат нишон медиҳад. Зеленский шоми 14 апрел гуфт ишғолгарони рус ният доштанд дар 5 рӯз Украинаро бигиранд, вале мардуми Украина истодагарӣ карданд. аз ин пештар додистони кулли додгоҳи байналмилалӣ пас аз сафар ба шаҳраки Буча гуфт ки додрасои додгоҳ маълум мекунанд ки оё дар воқеъ дар Украина ҷиноятҳои ҷангӣ содир шудааст ё не. гузорише ки бо ҳам мебинем саҳнаҳои дилхарош ва нороҳаткунанда дорад ва барои ҳама муносиб нест. муфаттишони ҷиноятҳои ҷангӣ рӯзи чоршанбе ба шаҳраки Буча дар наздикии Киев рафтанду қавл доданд бо шурӯи кори коршиносони қонунӣ далел ҷамъ меоранд. додистони кулли додгоҳи байналмилалии ҷурму ҷиноят ҳам он ҷо буд. ҳар фард ба хусус ғайринизомиён ҳуқуқи хосе доранд. мо бояд аз ҳуқуқи онҳо ҳимоят кунем. бояд барои маълум кардани воқеият исрор варзем. додгоҳи байналмилалии ҷурму ҷиноят дар шаҳри Гаагай Холланд ба таҳқиқи иддаоҳо дар бораи ҷиноятҳои ҷангии Русия дар Украина оғоз кардааст. на Русия ва на Амрико узви ин ниҳоди ҷаҳонӣ нестанд. як дипломати баландпои Амрико гуфт ки раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин дурӯғ мегӯяд ки ҷиноятҳои ҷангӣ дар шаҳрҳои Украина сохта ва саҳнасозӣ шудаанд. ҷаҳон медонад ки ӯ масъули таркиш дар истгоҳи роҳи оҳани Краматорск аст. ӯ масъули ҷиноятҳо дар Буча аст. ӯ масъули вайронгариҳо дар Мариупол аст. масъули вайронгариҳо дар Харков аст. касе нест ки ангушти иттиҳом ба самти ӯ кунад ва ҷаҳон инро медонад. владимир Зеленский раиси ҷумҳури Украина хост ки Путин дар додгоҳи байналмилалӣ муҳокима шавад. коршиносон мегӯянд то замоне ки сарбозони рус дар ватанашон бимонанд дастрасӣ ба онҳо тақрибан ғайриимкон аст. аммо ба гуфтаи коршиносон баргузории додгоҳҳои ҷиноятҳои ҷангӣ барои шармсор кардани ҷинояткорон мантиқист. баргузор кардани додгоҳҳои ҷинояти ҷангӣ ҳатто дар ғайбашон метавонад таъсири боздорандае дар миёни мақомоти сатҳи поин дошта бошад ки бигӯянд ман намехоҳам дар баробари таъқиби эҳтимолии ҷиноятҳои ҷангӣ осебпазир бошам. ин ба он маъност ки онҳо модомулъумр дар Русия мемонанд ва ин ба Владимир Путин ҳам рабт мегирад. владимир Путин рӯзи сешанбе гуфт иддаоҳо дар бораи ҷиноятҳои ҷангӣ дар шаҳри Буча сохта аст, вале ҳеҷ далел наовард, ҳарчанд саҳнаҳои гурӯҳҳои дастаҷамъӣ ва баёнияҳои шоҳидон дигар чизро нишон медиҳанд. барномаро пай мегирем. гурӯҳе аз фаъолони ҷамъиятӣ дар Бадахшон аз ба гуфтаи худашон бетаваҷҷӯҳии мақомот ба ҳодисаҳои моҳи ноябр изҳори нигаронӣ карданд. гурӯҳи ҷамъиятии 44 ки барои ҳамкорӣ бо ҳукумат дар таҳқиқи ҳодисаҳои 25-27 ноябри порсол ташкил шуд, рӯзи 14 апрел дар як муроҷиати видеоӣ гуфт ки 3 моҳи охир ҷараёни тафтиши ҳодисаҳо барои онҳо норӯшан боқӣ мемонад. мақомот дар додистони кулли Тоҷикистон мегӯянд таҳқиқи ҳодисаҳо идома дорад ва як намояндаи ниҳод 3 рӯз пеш барои идомаи тафтиши ҳодисаҳо вориди Хорух шуд. рӯзҳои 25-28 ноябри порсол пас аз кушта шудани Гулбиддин Зиёбеков, як сокини ноҳияи Рошқала, дар амалиёти мақомоти интизомӣ, сокинон дар назди бинои ҳукумат эътироз карданд. дар ин эътироз 2 нафар кушта ва беш аз 10 тан захмӣ шуданд. ва рӯзи 16 апрел зод рӯзи президенти аввалини Тоҷикистони шӯравӣ Қаҳор Маҳкамов аст. агар умр вафо мекард, ӯ дар ин рӯз 90 сола мешуд. Маҳкамов ки солҳои 1980 ба ҳайси котиби аввали ҳизби коммунисти Тоҷикистони шӯравӣ кор кардааст, аз соли 1990 то соли 91 президенти Тоҷикистон буд. мунаққидонаш ӯро ба вафодорӣ ба Москав ва заъфаш дар баробари таҳаввулот дар солҳои ахири шӯравӣ айбдор мекунанд. Сарвинози Рӯҳулло ва Нигораи Фазлиддин аз сокинони Душанбе пурсиданд ки оё Маҳкамовро мешиносанд? Асалом. Тавоҷон ҳамин нафара мешиносед ки ин президент ном буд охи. Маҳкамов нави. Нағз мешиносам ин каса. Дар борашон медонед? одами хуб буд, меҳнатӣ буд, кор мекард. баъди ҷанҷолҳо ҳам мешинохтам шумо. Не одами хуб буд.
Xabar Mahkamov یک انسان بزرگ بودم. من این کسا وقتی که رئیس گوسپلان ریسپوبلیکا بودم، من بازار تندرستی کار میکردم. من بسیار پیشون میرفتم. مسئله обеспечение ترانسپورت سو یکی از چیگم اقتصادچی‌های بزرگ استر بودم. سالهای اخیر دوره چیش بود من خدمت حربی ده بودم. آره من دیگه دوام ندارم. بعد خدمت دادم زود. این کدام سال بود؟ سالهای خدمت رفتگی من 91 93. اولین پرزیدنت تاجیکستان میدونید کی بود؟ قار محکمو میدونم که پرزیدنت بودن لیکن نمیدونم خراستی گرد دربارش. شما این نفر رو میشناسید؟ مومین قناعت. مومین قناعت؟ قار محکمش پرزیدنت اولین تاجیکستان. درباره‌شون میدونید شما چیزه؟ چندان معلومات ندارم. اولین پرزیدنت تاجیکستان میدونه کی بود؟ من چی گفتم نمیتونم. اولین پرزیدنت کی بود در تاجیکستان؟ 15 اپریل زاد روزی صدرالدین عینی بنیادگذار ادبیات شوروی تاجیک است که 144 سال پیش چشم به دنیا گشوده بود. امروز هم در دیل سمرقند روبروی میدان ریگستان حوله جایگیر شده است که در آن این عالم بیش از 30 سال زندگی کرده است. همکارم فرزان محمدی در ادامه سفرنامه‌های سمرقندش از خانه موزه صدرالدین عینی دیدن کرد. در دل سمرقند روبروی میدان ریگستان حوله جایگیر شده است که در آن بنیادگذار ادبیات شوروی تاجیک، نویسنده، عالم، اولین پرزیدنت اکادمی علم‌ها و قهرمان تاجیکستان صدرالدین عینی بیش از 30 سال زندگی کرده است. پس از 75 دره امیر بخارا و کشته شدن برادرش، عینی به این شهر می آید و نخستین اثرهای انقلابیش را در همین کلبه روی اوراق تاریخ ریخته است. یکی از همیخرین شاگردان استاد سراف رشیدов، شاعری معروف ازبک، بعدتر رهبر حکومت ازبکستان در دوام 24 سال و رسپوبلیکا را سروری کرده است و وقتی که عینی اولا میگذارند و این خانه بسیار میماند و میگوید که این خانه نباید گم شود. حرمت استاد و قرار حکومت ازبکستان را میبرارد. سال 1964 سال و این خانه به خانه موزه استاد عینی تبدیل می‌یابد. از روی تقویم اشاره نموده صدرالدین عینی 10 می سال 1954 آخرین سنه است که این ادیب و قهرمان خلق تاجیک در همین اتاق کار کرده است. به گفته حالدانها عینی در روی این میز کاریش 4 دفتر یادداشت‌ها را نوشته و دفتر پنجم را شروع نموده است. ولی پس از 1 ماه آن بر اثر بیماری التهاب شش در دوشنبه می‌فلتد و این کار ناتمام می‌ماند. پس از پاشخوری دولت شوروی و بعدتر با سبب بد شدن مناسبت‌های تاجیکستان و ازبکستان بنابر از اعتبار دور ماندن این حوله تقریباً به خرابزار تبدیل می‌یابد. ولی با کوشش و اهتمام روشنفکران و پیروان این دانشمند تاجیک دوباره آن جلوی نو می‌گیرد و حالا زیارتگاه اهل نظر است. با تشبث پرزیدنت ما شوکت میرزیویف 1 میلیارد سوم مبلغ جلو کرده شد و این مبلغ برای تعمیر این حوله استفاده برده شد. صدرالدین عینی 144 سال پیش روز 15 اپریل در ناحیه غژدوان ولایت حاضره بخارا تولد شده است. وی مؤلف ده‌ها اثرهای منظوم و منثور تاریخی است که در نشریات تاجیکستان چند سال پیش آن را در کلیات 15 جلده منتشر کرده بودند. ماه سپتامبر سال 1998 با فرمان رئیس جمهور تاجیکستان به صدرالدین عینی عنوان قهرمان تاجیکستان داده شد و عکس او در پل 5 سامانی جای گرفت. در ازبکستان هم او را همچون سرآمد ادبیات نوین این کشور می‌شناسند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر سمرقند. و خبر و گزارش و ویدیوی بیشتر رو در وبسایت رادیوی آزادی و صحیفه های ما در فیسبوک، ادنکلاسیکی و توییتر پیدا کنید.